салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Toyota Camry ҳастай бародаро, солаш 2008, американка SK. Мотор 3.5, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мотор, коробка ходои 100%, баллонош нав, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷатош 7 моҳ муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара бародаро, нақша 81 000 сомон мегӯяд. харидори анимоша бо камтар савдо мешавад. мошини сорошна фурӯшиай. касоне ки дар кор бошад, марҳамат, рақами рӯи экранда метавонед ки занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Astra F хечивек аст. бародар барои худша тайёрш кардаги мошин бениҳоят ҳолати хуб дорад. солаш 93, сӯзишвориш бензини холӣ, умуман гарда дидагӣ нестай. кузов хечивек, объёми 1.6 простой, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро 4 та баллони пачка дорад. то охири сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мотор, коробка ходои 100%, ягон компонент надорад. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нарша 28 000 сомон гуфта истода, бо камтар савдо мешавад. варианти алиширам ҳаста бародаро. касоне ки мақсад дар кора бародаро, рақами рӯи экранда метавонед ки занг занед. рақамҳои Россия да WhatsApp аста, метавонед ки тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда WhatsApp аста, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони навбатии мо бародаро, хонаи фурӯшӣ аст. хона коробка аст. хона бе ремонт. дар ҳафтум ошиёна қарор дорад. доми хубай беҳтарин бародаро, ҷошам ҷои хубай. масоҳати умумии хона 53 квадрати метр аст бародаро. хона қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон. нархи хонаро бародаро 235 000 сомон мегӯяд. харидори анимоша бо муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед. мошини навбатӣ Mercedes аст бародаро, солаш 90, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб. мошин ходовай мотор, коробка ходои 100, 4 та баллони нав дорад. ҳуҷҷат утилизатсия дорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 29500 мегӯяд. харидори анимоша савдои хуб мешавад бародаро. варианти алиширам ҳаст ки ба Opel алиш мекунад. касоне харидор аст ки мошини алишӣ дошта бошад, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро, Toyota RAV4, солаш 95, сӯзишвориш бензин, кузов унидорожный, объём 1.8,
коробка автомат ҳолати мошин хуб, мошин бародор нахадо ҳолати корӣ намега. маълумоти бештара метавонед бо телефон дастрас кунед. қарор дорад дар ноҳияи Ванҷ, наша 44 мега, харидори анемоша бо муомилаи хуб дорад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ Астраҷи Караван, солиш 98, сӯзишвориш газу бензин, кузов универсални, объем 1.616 така, экотега бародаро. коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошина халдвои матоъ, коробка халдвои 100%, задагӣ пустагӣ надорад, краскашам беҳад тозаҳай, ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсиям дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 63 000 сомон гуфта истодаи, бо камтар савдо мешавад. бародарон, мошин бениҳоят тозаҳай. касоне ки харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд бародари якчандта мошин ва чизе ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира, чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародар барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.